В общем, баъди ҳазлу шӯхӣ, хандаву ғалтидану девонагӣ якта перерыв ча як бор дига сар мекунем. Шоу «Чахчах гапучап» давом дорад. Зебес, те сахти баъд, брат, чё-то ёки ховӣ, ёки мастӣ, ёки пьяный, чӣ? Ман яда видеота дидагим, фақат сум, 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 сум. Окей, нигоҳ кида, ҳамин сум гуфтан осонакай, лекин хеле бо дар ҳақиқатан нишон додан, вайратам тасдиқ кардан бо дигар хелай. Як рӯза чанд қадр аз худ дорӣ? Бедурӯғ ё ки ба дурӯғ? Биё, хай, бедурӯғ гӯ. Бедурӯғ, 2000, 3000 сомон. Як рӯза расход мекунӣ? Ҳо, ҳар рӯз не, ҳар рӯз не. Ҳар рӯз не. Мумкин через день боша, мумкин рӯзу шавад 2 сум расход кунам, 1 сум расход кунам. Хиёле мекунам, одаме ки рӯзда 3 сум расход мекунад, по-любому дар кисаш, мисол, чек бояд дошта бошам. Як рӯз да, мисол, як рӯз не, ами вообще наличка чанд қа мегардонӣ кати худо? Наличка ма, мисол, хеле ранги кумирон вай мекунам, наличка ро нағз мебинам, бисёртар наличка мегардонам. Наличка любой кисамда сум дорум. Мисол, биё, буро, сумота бини. Ина, чимадан чанд сум дорум. Оз дурун намида сумай. Сумай. Има мегум, ира сара, ира мегум, мегум, мара сумка. Туалет де. ам мерам, қати ҳамин мерам. Камераши да дасташи. Туалет Вақт дубор камера. рафтам, ҳоҷатхона дубор рафтам. Смысле Қати ҳамин сумай? рафтам. Ба худо, ина сумай. Мара нишон нати. Болои столдам можно ма як бор дидам. бимонӣ, ма хушрӯтар Ин бинам? сума ма барои Шаҳбозҷон оварда. Бро, бро, бро. Бирор, болои столдам. Аҳа. Например, чанд қас ҳамиҷа? Чиста барои ва ёзи, мисол, клуб мерам ё ки калямбар мерам, хеле мақсад ҷавани мере пяра отаҳе ҳами хела. Бобои ман як чӣ гуфтанӣ макаб ма ки қариб ӯ меғалтид. Чӣ ӯ? Дила? А, боз сум. Окей. Брат, иққа сум доштай, ман 100 сум додамуд, лекин сразу медроӣ, билет, чиптара ай ҳамун бозӣ мегирӣ обязательно. Фаҳми, шояд ки на ин сумат 10 вайной, 20 вайной, 30 вайной кажи раз 500 000 уҷада я призча ҳастай. Обязательно Можно ҳамун мегирӣ. сумката замин дамонӣ, ма суморо хубтарак бибинам? Ҳамун суморо иҷа мон, иҷа бимонаш, иҷа монам суморо. И ҳолиам ин сума барои худ овардагия. Барои худат овардагим, барои худат овардагим, хайтра сумта Чӣ? Додагим. Ба барои ман овардӣ, барои ё овардӣ? Ягон не, иҷа ягон шарт дорӣ Не, ки ҳо, ин мақсад иминои дорад. дилёв шидӣ, Мақсад бобора дорум, гуфтӣ, ман бобои мақсад блогерора. дорум. Мисол? Мақсад дорум, мақсад бобои қанд ва ҳами чанд сум мефорад, ки мақсад битам ришота бигирӣ полный. Риша бигирам? Полный, ту брутота. Пули? Пул, мисол, мадам дар кор и одам руша сиё мекуна, агар буга ки мақсад мада сум дар кор неста. И гап рост. Не, Не, мақсад деген дар кор неста, ки дар кор аста бобо. Бес, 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 ҳамин қад сум оварда тиам ёл, бес, бе, бе, хеле намешава, бесам, бес, суморо ебер, ин ҳамин қад сум аю. Чанд қа ҳамин мара сум бутиян, ки маро шумо бигирам, ана гӯш ка, ҳами агар барои сум боша ку, барои сум ин ҳами хонаро дуромадем ку, ҳами хонаро ҳам хел тар бизан, хел тар бизан, полный, полный хуй кина, ҳамаш сума, суми 10 сума не, доллара ку, бугӯ, ҳами сум қати ман метавонам тара ришта бигир, ман ида розӣ намешавам. Чӣ ба? Розӣ намешавам. Ман ку ҳами 64 сол ман ҳами зиндагӣ кардам, ҳами воля худам қати зиндагӣ кардам, як кас мара хел тикр накард, ки ту ҳами кора кун барои сум. Мумкин одамое бошанд, ки бикунанд, ҳами бора бикунанд, не ки вақте ки мара барои сум мегӯ, ки меэнем, сума метим, ришта бигӣ, ман розӣ намешавам. Иқане хонаро пур ки ман намегирам, биё, қасам нахӯрма ку, вақте гап дар бораи сум мерава. Не ки агар мисол лозим шавад, лозим шавад, ки бигӯянд, ки мисол ҳами риши ту дағалай, риши ту ва я исусна. Як вақт ман хестам, гуфтам, ки Шӯраҷон, биё бира, ҳами риши ма дурози бада. Ман ягон олими дин нестам, ман ягон хатиб нестам, ягон домло нестам, ман 15 сура медонам, не ки тавфиқи эмоном бисёр мустаҳкама. Баъзе як хеламу Як хел домлое ки ҳастанд ку, гап мезананд ку. И якум бор буд шумо да сум додан, ки ришотона бигира? Хеле чиз дар зиндагитон бисёр Не, шуда ман буд. нав дидаси мира. Мақсад- Ман умуман ку, ма да интерес нест сум. Ма да ба худо интерес нест сум. Ҳами мара гуфтан, ки ҳами ришут, гуфтан, камтар дағалай ба чанд вақт ман химам олиам ришам, ма камтар пас кантовка кардани мо намедонам ки ба шурата гуфтам, ки биё бирам риши мара ҳами суннатӣ ка, ҳами бигивай ка, ҳами камтар гирд гирдуш ка, хеле дигар ки хеле ай ҷамъ мешава, хеле ай рафт, ҳами хел қапи дирам зад, ҳами хелиш кард, италиш кард, уталиш кард, ришора кантовка кард. Хушрӯ Фаҳмидӣ? кард. Просто ҳами хел кард. Хато кард, да? Бесуму беҳичи, бесуму беҳичи. Не ки агар гап дар бораи риша гирифтану пул бутияну ту риша бигирӣ, калтатарш гир, не ки намекунам. Не ки ма дар урфият, дар худам дидагем, дар ҳами ҳаёти ҳами умри дидагем, ки барои зан Румол. барои зан Румолак. Зан мега, ки ма тура мегирам, як духтар мега, ки ма тура мегирам, ма тура мегирам. Ина мисол, не, гӯш кар, ки ина мисол, гӯш кун. Инам хеле як духтари олуфта мега, ки бобо, ма тура просто мегирам, ту ришта бутурош ку. Бисёри одаморо дидагим, ки А, рост. бисёри одаморо дидагим, ки ришошона туроштагиам барои зан. Зан ай суму тангаву тилло болову болотара, боз зани тоҷик, фаҳмиди, ҳамита нест. Каҷа парто? Духтарака румол мезеба. Каҷа парто? Партуфтагӣ Ту сахт бизан, не. Чува? Ҳамита оли намедонам. Ман хиёл мекунам, Қатъи духтари маҳрум чанд. бобои қан, ман хиёл мекунам, и гапаш карди, ози и корш карди, шуморо ози шарманда Ман не, кардани розӣ буд, намешавам. хариданӣ буд. Не, мақсад гуфтани сум дар кортон неста. Сум дар зиндагӣ дар кор ай, не ки ма ку, ман мардак. Э, мардак, қатъи Фаҳмидӣ? Ман занаки. барои сум ман бисёр вай намекунам. Не ки Бобои агар қан. зан ҳамсафари ҳаётӣ бигӯяд, ки ман тура мегирам, ҳа, мисол да, ягон зани мисол олуфта бигӯяд, ки ман тура мегирам, ришта бутурош, ҳеҷ гап нест. Барои домлора ришошона туроштагиам барои зан, барои сум не. Барои зан метурошем, барои сум наметурошем. Хай, Шабоз, 50 000 сомон дар розӣ шуди брутото бигирӣ, мақсад не ки ҳолиам нагирифтӣ. Гонорар. Гонорар. Мо чиро Гонорар. иҷа доштем? Мо ҳамин маблағи пулиро иҷа доштем. Тамом. Дига Видео чиро видеоро бохӯрем? партуфтем, ҳама розӣ шуданд, ина ман розиюм. Всё, тогда. Мегирӣ? Чанд қайҷа? Иҷа чанд миллион? Ҷа Чанд сомонӣ? 40 та ба фикрам ё 30 та. 40 та, 30 та? Гонорар 50 та буд кун. Телефон ма биёр. Ҳозир ҳамҷа мехезӣ, мегирӣ. Картада мепартом как раз. Не ши. Яъне ки дар ҳамин барнома оз мегирам. Ҳозир мегира, ҳозир ман худам метурошам. Зебе, тоша. вақте ки ҳамин Сума корро мекунӣ, ҳамин корро дар ту ягон роҳат метиҳад, масалан, сум қатъи хеле ки сум қатъи. Охи, мардак як рӯз аз худаш 2000 рай. Маъқул. Яъне як моҳ мехӯрам, сесими обед мекунам, мисол, дигашам барои ҳами чиш. Як бор мана нигоҳ кун, мӯйсар ма нагирам, ма ягон сумда. Чӣ гум? Кайфуюс это. Кайф мекунӣ, охи. Инам ту гап мезанӣ, кайф мекунӣ, роҳат мекунӣ, ки гап задесим ку. Инам хела. Ягон вай надора. Ина биё, бихед, ҳозир агар розӣ шава, Дар ин барнома, дар ин мобайни ҳамин чанд миллион одам мерасад, ки мақсад бафаҳмад, ки муила бишавад. Ина ма Як 50 000 мақсад гонорар. Э, ака, 50 000. Ина иҷа чандта гуфтам? 30 та иҷа, 28 таи дига иҷа аста, бо алифумда, бо партуфтагиан 6000 дига. Тамом, иҷа 50 та, 60. Биё, биё, тезтар, теза, гапо бисёра, гапо мемона. Тезаш гап зан. Чикор кунем? Брутота ман намедонам, ако қатъи менеҷерет вайко. Биё, шухиш бигирен, шухиш бигирен, шухиш бигирен. О, ина. Зебе, телефонтона полёт кунен, овозаш вай. Ай, чӣ ки? Полёт кунен. Чашмои Шаҳбоз ҷекпот задестаю. Биё. Биги, биги, иҷа да, иҷа ку полни ҳами чи тамошот мекунам. Э, э, бобои қанд, айсу мондест, если чо. Ризқи ти и дар и пара и пара адушия. Гап ман розӣ. Неки, неки, нигоҳ кунед. Иҷада бо як гапи дига, и шуморо шарманда кардани буд. Неки шумо хаб карден, ӯ қачи накарден. Хел шарманда. Агар оз ришта мегирифтӣ ба хотири сум, медонисти, ҳамон қадар одаме ки эҳтиром ҳурмат мекард, эҳтиромаш аз байн Охи, мерафт. ман мардак мегум, э, ҳами ютуб да ку, ҳам як бобои қанда, як бобои қанда. Савол метӣ? Дар ин система чӣ савол метӣ? Чо кунем? Як дақиқа. О, кам, кам, Фаррух додарҷон, совет. камтар бобои қанакист бе, ман Биё, додар ма. гап зан ку. Худа ина Фаррухҷон, ту гап зан ку. Ҳамин пул қатъи розӣ, ки сарта кал кунӣ? Не, Не. не. Ака, сар Эй, кал кардам, мақсад- подойди. Мара пурс. Ҳамаи Я чира ҳазор. миёвӣ дар мобайл, апа, ҳамаи чира миёвӣ, обрӯра намеёвӣ. Рост. Диди, чӣ қадар ҳамин одам пушаймон шидааст. И беҳтарин инсон буда. Ҳечи нест. Гап зане, э бача. Намекуна. Чӣ ба дар пеши камера сар кал кардан чӣ хеле чӣ нестай? Ту гӯш ку гапа. Гап тема рас набаре. Не, метроши, наметроши. Батраша меги бобои. Ман намегум, баъд худат баъд медонӣ. Мақсад Сум подзащитаи ма рафтестай, ҳаматон ноз кардестай. Ман худам гуфтестам, як бор не, даҳум бор гуфтестам, ки Биё хай. Биё вора пулора. Чӣ тамом хиҷа дай. Сумкаш хати бигирем, о? Сумкаш хати бигирем. Ҳамин як барнома. Значит, мегира, баъд аз он нашод сумо. Ҳоҷи ҳозир метрошем, руши бруча, руши руши брутоша. Сарша кал. Агари барои кайфият, агари барои кайфият ту бояд битрошӣ, худаш не. Худаш метроша, ҳо. Нигоҳ ки ту 50 000 сомон додаисти, як намуди чӣ кунӣ ки чӣ? Чӣ? Яъне қоқ-қоқ-қоқ. Не, вы чё сделаем? Бо чӣ аку барои ту чӣ парикмахер биёрам? Мақсад парикмахер дар кор нест. Беша боз Як кузада об биё. Не, ту чанд сол шид вообще гирифтагӣ нести ай тагиш? Ай тагаш? О. Ма чанд бор гирифтагиам? Хай. Мақсад ягон бор гирифтагиш нестам. Тянид мекунам, Чанд бор предложение шидаги, ай мақсад хуҷандиёрам предлагать кардагиан 2000 доллар у вақт бай предлагать кардаги будан. Бо 200 доллар додан та, просто так додан. Ба ин розӣ нашид 2000 доллар да. Ҳозир яку 5000 доллар да ман мана розӣ шид. Хай, худат бигиш ёки бигира. Ака ози ов пов накунем, иҷа. Биёинам, ҷа. О, Тарини падайдио байни. Ов пов накунем. Як кружка да кама как об боша. Бара догон. Илтимос, ай муса ишора накунем, илтимос, мо худ мо медонем чӣ кор карда истем. Илтимос да. Бародаро ва зебосанамои YouTube, як дақиқа вақтро намегирам. Агар ки шумо дар Федератсияи Русия зиндагӣ кунед ва шояд документҳои шумо нодуруст бошад, вале мехоҳем, ки озодона по кайфу дар Русия зиндагӣ кунед, бародари ма Анварҷон студенческий билет тайёр мекунад. Шумо метавонед аз ӯ муроҷиат карда, студенческий билет ба худ тайёр кунед. Барои боварӣ, марҳамат, доверенность ва барои муроҷиат рақамҳои WhatsApp. Бемалол метавонед ба худ студенческий билет гиред. Биё, биё, тез кине, тез кине, раз исуса тобустем барномара. Биги охи. Бара я чи да? Об биги биё. Перевод? Перевод мешава. Перевод мешава. Ман ин қаша додаистам, наход перевод нашава. Ман худам предлагать кардистам. И чё-то фикр да зад. Ова биёр тез, биё, биё, шарт шуд. Барои чӣ бигем? Барое ки байни публика ози шахмат рафтеста, гап чап мо қатӣ Неми зебе. чизе ждать дорам. Ав, қатӣ зебе шахмат гапа чап рафтеста, система слишком баъд жёсткий баъд рафтеста. Ин система ҳамаи мардуми ютубер бояд бифаҳмада ва инстаграмани бояд бидона ин системаро. Ногуфта намонем, короче говоря, договор гонорар это называется 50 000, 50 000 сомонии тоҷикии хидмуқати. Мақсад договор дорожный день, но проблема, короче. Марам Биё, марам хотиррасон кунем, ки и батра як ҳаёт издеваться карда мегардад. Ту бояд тайёр бошӣ, фаҳмидӣ? Харидимиш, мега, кира мехарам, аруса мехарам, мисол, фаҳмидисти? И ай ҳами кайфият мебинам, ай ҳами хотир як борга соз фикр ки ози ай ҷамъ мебуроем, тра уже исусу мегам, барнома мебуроя, фаҳмидӣ? Дигар Бале. наберу мебинам, та мисол ягон чиз мегам, фаҳмидӣ? Харидан, фурӯш бо ки як хуҷандӣ. Бародаро, Хуҷанда дӯст медорам, хуҷандиро дӯст медорам. Исуса и брачка ами хотир кати ям хегавзайса бо ки як хуҷандӣ тра харид гуфта прикол ат мекунад. Ҳамин чизо та таппа тайёр бошӣ. Вай, система да уже. Як то даҳа, ду, се, чор, яъне 50 000 се тайёре ки биганад чизе форад. Барое ки мо и барномаро як намуди ташкил кардем, ки чтобы баъди и барнома як намуди видеое кунем, ки чтоб дар бораи мо дига ҳеч ка ҳичи нага, наоборот, хеле ному чӣ шава, фаҳмиди? Мақсади ҷамъшудагии мо ҳамин буд. Мақсад ҳамин. Ҳамин Бача як. гуфт, ки ман Вот. розӣ нестам, бобо гуфт, ки ман розӣ нестам. Ё мехоҳам, ки видеои тарбиявӣ бибурояд, дига и хеле коро фикр мекунам бемаънеа. А ту дар ҳамин барнома бо камта чи мо ҳозир барои номат. чӣ кардестам, переживать кардестам, брат, барои номат, ки Шаҳбоз ДД якта Мандалайзия, ки ҷо буд бо Исуса. Бразилия. Ҳамин о Бразилия, брат, баъд Бурҷ чӣ Халифа. мешава, фаҳмидӣ? Ай, чӣ намешава ба фикри мо. Да. Всё равно сум ҷиқидестан, чашмо джекпот задестем, брат. Э, биги ҳамин ними буруча бутураш, тамом шахтиш метроша. Биги бутурошиш, пулора теш хезем бирем. Охи қадар хизик Чӣ дорӣ. ба Охи фақат гавзам бугуну метрошим охи. Себес, чӣ ба фақат брутоша қабли, масалан, мӯи сарша нагузо, шояд мӯи сарша дӯст Барое ки брутш қати знаменитиш дагай. Мисол, ма инами стилом қати, инами рақсош қати, инами қати через ҷонон хе хай, инам қати бароншон, мақсад трам аму видео Ма қати. чӣ? Ау, хеле Барои рақси Як минут. Партои вай мекунӣ ку, аму қати знаменит. Ман видеота надидам, акому нашод вай дидагим. Дидагим бо. О, я сурата қати я вай дидаги будум, аму ки соперник та ҳастай ку. Нашод аму чиз ман шинохтагим та. Ришакӣ. Та нафаҳмидам. Ҳа. Нашод аму сурата дидам, ман шинохтагим, баъд барномаи дид. Хайр, амиёз бобои қам қати ҳамҷа шиштем, сурат гирифтем. Ҳамун қати ҳам як О, дил монкаша нашод сурат ҳамун чизо, гирифтем. нашод Оли ина ҳамун ози Ҳамчун айҷа, бобо, ҳамчун айҷа, бобо. бале, ҳамчун Ҳамчун бобо. бобо, хеле рост. А, не ки ӯ инсон қати ҳам мо ягон чизи вай қати не, просто сурат гирифтем уже. Хай, ҳами охи. Ҳозир нами ними буруча Розӣ. троша ҳами хеле. Дам чи нигоҳ кун, ҳама уже мебурад. Фарух, ростиш, нашод Фарух дар чиз рақс мекунӣ ку, чӣ мега, дар интернет рақс мекунӣ ку, ки розияе ки то есть ки Фаруха рақсош даги кайф кардага, ту тамошо кардагӣ, малиши тамошо кардагим? Бале. Э, бачи, я рақс карди, 1 миллион, 1 миллион, 1 миллион просмотр, кайф кардагӣ ма. Вот инаи одам изо кашидестай, мега ки барои рақсаш чанқа чӣ мекунам, чанқа мепурса барои рақси намҷаҳози ҳама каза топтем. Чанқа чӣ мепурса, хубтар бифаҳмам. Пул, пул, худа худа таклиф зад, ту ки чӣ модаи хеле хеле изо кашидеси? Нашод чанд қа мехоҳӣ, ки мақсад бо ҳамин пеши ҳама дар рақс кунӣ? Ҷи ҳама ждать дорам, мақсад. Рақси бародарона, хеле рақси издеваться. Мақсад ака мага дар хеле нест. Сай сумпум дар кор нестай. Мақсад обрӯра мақсад дар кор нестай сумпумаш. Обрӯра харида намешавад. Ҳамин хатогиро як бор карда будам, дига намекунам. Ҳамаи чира меёбӣ, обрӯра намеёбӣ. Як хато. Анаки ман барои чӣ темара ҳуй кардам? Ту ай Фарух чӣ камӣ дорӣ, брат? Рост. Ма ҳичи. Ман хиёл мекунам, ки агар трам хеле ҷавоб битӣ. Ҳама чиро. Не, барои чӣ бугӯ? Чоткитар мешавад. Барои ки байни мардум дар риш гирифтан и охи тра приказ кардеста, фаҳмидисти? Приказ и дигар чиза, эҳтиромона хоҳиш это одно, ба фармон дигар хелай, фаҳмидисти? Яъне ки тузи гуфтестай да. Бобо, худат Ма ози гап ай қафои Чӣ худат гап занам? ай қафои Бе, бе, бе. худат гап за, ака, тоҷикӣ Охи гап за. гӯш ку, и контенти фиребкунӣ, дурӯғгӯӣ, динами ҳамаро ами сарша вайрон кардан, италӣ кардан, уталӣ. Контенти ки и ё ки вай? Контенти ҳами ай. Ҳозир мега ки буртор метрошу, мега, метро пула мегири, мега, и пула медуни, и дар и хеле контентош, и хеле блогериш я 50 сол да намеова. Ҳами бурта метрошу, мега, я ҳафта боз бо буруд мебуроя. Не ки и тикчка мегира, подписчико тикчка мегира, мега ту чико кардӣ? Бурут ва барои ҳамун пул бурута ва и пул, и пул ку як ҳафта туда намепоя, як ҳафта намепоя. Фаҳмидӣ? Не ки мардак шидан дар кор. Мардак. Мани мардак. Бу кайдун мардак, фақат дурӯғ гуфта мегаштам. Ин система байни ма. Ношукри ҳамин системаи ту, ҳамин сара вайрон накун. Конкретно ҷавоб те. Дар бораи шарт буги бу. Бобо, дар бораи системаи ҳами чӣ гуфтанӣ? Ин система надора. Ин Система как учёный гап занад. ин ношукри учёнигиш ина нигаҳ ки, ин хеле мега сари мара вайрон мекунӣ. Метроши, бихе бутроши, наметроши. Мон як гапи дига моро гап занем. Боби қанд. Успокоиться. Успокойся нест, ина ба мега ки ҳами ҷавоно да мега ту лезить мекунӣ. Чӣ лезить накунам ма? Тиен кесе, тиен кесе намедонам ки чикор кунам, накунам, чикор кунам. Мо ҳазор гап дорем, ира мо нав дидем. Мо гап занем охи. Э, духтараки зур айса мелега. Охи ту кор набошад. Ту барои масъалаи буруту пула бин. Масъалаи буруту пула бин. Ҳами ҳов ҳов, не, не, ина мехеза. Шабоз, не, никогда, никогда. Конкретно Никогда. ҷавоб. Ирам тра қил кардестай. Сари барнома чӣ хеле сахт рафта, и тра позор кардестай. И позор кардани буд, боби қанд, ами гапе ки тра задеста буд ку, фаҳмидӣ? Да, да. Ҳамуна тасдиқ карда тра баъде ки ҳами корат буга ки на. Уман Лахшок фаҳмонда гуфтан, истимушок. я. Тезтар О. ҳамин кора тез барномаро тезтар Агар кунем. бикунӣ. Байни иву ида, байни ма да ҳамун хе мемонӣ, ма да фарқ нест, яки садҳо ҳазор одам бо аҷа ма Сад миллион одам. Ма барои номи ту иҷа ҷонканӣ Мега гаистам. Ки 100 миллион одам мара 50 000 наметиҳанд, мега буруд ман меторашо мегирим. И хеле минан дор контенти и ҳамия, ҳами дуруғия, фиребгирия, мардум ҳами вай кардан, паридану омадан, намедонам чия. Ман И контент бояд дар космос бошум. Чон ин космос бихели космос сара вайрон накунӣ. Я бор хези пешпои хӯрдам, и дафъа гӯш кун, биги мекунӣ, бикунӣ, намекунӣ, вай накунӣ. Бобо, қатӣ ман салом накардӣ, омадӣ дар болои иҷа ғалт. Салом дуруст нест, то хутбаи никоҳ Бобо, хонда ши нашава. омадӣ дар болои ман То ғалтӣ. хутбаи никоҳ хонда нашава, қатъи ягон аёл салом кардан Э, дуруст бобо, нест. бобо, омадӣ болои ман дар ғалтӣ. Ман ғалт, вай случайно дига, вай чуртидим, ғалтидим, чикор кардам, намедонам. Бо набардошт марам ҳамиҷа. Давай тезак, сара вайрон кардӣ. Короче говоря, дар аломати вергам. Нуқта сабо. Хай, думат мекунӣ, а? Неста. Не, охи хоису хоису нест, ё ки думат мекунӣ? Ё вақт дар кора, ки ту розӣ бишай, бо не ки ту даст додӣ, розӣ шудӣ буракда. Охи байн публика. Иҷа ҳо, шабоз, шабоз, хита биқабрат, 50 сумам меёвӣ, дигар хела бо кати девона девона движение мекунем, меёвӣ, дигар хела меёвӣ, брат. Накр ма катитам иҷа и ина нигоҳ кар, ту зикр мега, испас мефурад, ту зикр бага, фаҳмиди? Не только и ӯ уҷара меганад бо э бача, ту ҷура дорӣ, кен дорӣ, тамоми сусы арусл прикол мекунам. Мара гӯш кун. Ин ай одам вообще ягон Ҳеҷ вақт ку, бародар, навасаи қанд, гӯш ки гай мара, ҳеҷ вақт барои пул, барои мол, барои чизи дил, зари зевар, тангаву тилло ку, номуса, нангу номусу модару ватана фурӯхтан дар кор нест. Бале, дуруст. Фаҳмидӣ? Предлагать ин рӯзи хеле предлагать кардан, пага ку медони чиё предлагать мекунанд, фаҳмидӣ? Ҷавоно ина мехеланд, ҷавоно барои пулу мол ку ҳамин мардакиро фурӯхтан дар кор неста, нест. Нака ҳамин кора, ина ман мегӯм, нака, тамом. Ту чӣ мегӯй, Фаррух? Не, накунам. Ту чӣ мегӯй? Дуруст, чизе ки худат мегӯй, ҳамон гап дуруст. Дидӣ уже. Бобои қанд, бобои қанд, гуфтанияе ки имрӯз барои и пул бурутта гуфтаистиям, пага барои Мақсади ман ай ида ҳамине. зиёдтар пул дига чита меган, фаҳмид? А дига чи уже аломат. Дига чи? Барои пул ҳеҷ вақт. Барои ки и дьяволай, и дьяволай, фаҳмиди? Миллата фурӯхтан дар кор неста, барои ба худо ку. Тамом, тамом, гап баланд бад. Гап баланд мерава. Барои ҳамин ҷавоно ку фирефтаи пулу молу чизи дунё нашаванд. Ҷавоно бояд ватандӯст бошанд, модардӯст бошанд, ба эмон бошанд, видеои хуб кунанд, фаҳмидӣ? Ту непонятно, ман оли ҳамҷа хай публика буд, агар мехестам, мумкин чӣ гапҳо хабар мешид, нак. Ягон бор аз Тоҷикистон берун баромадагӣ ҳастӣ? Ава. Москва, Россия? Космос рафтам. Не, иҷа шӯхӣ нест, камтар ай шӯхӣ тараф ё ма саволи Россия надодестам. рафтам. Иҷа шӯхӣ набоша. Хоб, Россия ма рости гап нарафта будам. Москва ами ду бор рафтам. Ма ҳамчун меҳмон рафтам уҷа, ҳамчун меҳмон рафтам. Ҳамин азобе ки дар аэропорт тоҷикон мекашанд, соатош қати маашон мекунанд ё ки кор мекунанд, мақсад азоб мекашанд дар ҳамун шаҳри бегуна. Чиза ма дидам. Дидӣ? Да. Бин ки ҳамо чӣ қадар мераванд, азоб мекашанд, кор мекунанд, номус қатӣ меоянд, зан, кӯдак, фарзанд, аммо метавонанд ки ҳам хеле бозиҳои бемаъне да иштирок кунанд. Медонӣ ки фикр мекунам, ки ранги ҳамин Тоҷикистони худмон ватани ободу озод нест. Фикри ман, як фикри дароро намедонам. Албатта. Ин хеле ки дар Тоҷикистон нигоҳ ки соат чанди шавай, фарқ надорам, ман мебурам, кӯдакон қати магазин мерам, супермаркет мерам, ги ҷое боша набоша, ё хонаи меҳмон, ҷои меҳмонӣ боша, мерам. Ай таксио, алҳамдулилла, нами чорта як аст, 33 24 соат дар хизмат монам. Сум қатиам боша, аввал набудам ин чиз, ҳозир ҳастай, алҳамдулилла. Мегардам, ба хонама меом теҷа. А дар Москва хеле нестай, каҷи поворот мепурсанд, документ, ису усу. Ватан, ватан, модар қадрш баробарай. Ман аввал ватанма дӯст медорам, баъд модарма дӯст медорам. Албатта. Ватан, баъд модар. Дӯстдории ватан ай гӯшаи мо. Ҳозир ҳамин барномаи тура садҳо кӯдакҳо мебинанд. Ту гуфтаисти, ки ман ҳамин риша ба сум мефурӯшам. Ҳамин брутота як бачаак мебина, байни якдигараш ҷуро маслиҳат мекунанд: 10 сум метавон, бара оча тайхалӣ бугӯ, ота тайхалӣ бугӯ. Фармонтӣ уже сар мешавад ё ки дуруст? Не, дуруст, дуруст, дуруст. Қадри анами Тоҷикистона ҳаму ғарибе мефаҳма, ки аиҷа мебурад, меравад, дар шаҳри бегона азоб мекаша, баъд меояд, ба қадри ватанаш мераса, ки ҳеҷ ҷо ранги ватани худат ободу озод нестӣ, ҳеҷ ҷо. Ҷавоб метавам мегапамда, ки и хеле ки мо дар Тоҷикистон ободу озод мехӯрему мепӯшему мегардем, и хеле ватани мо, фикр мекунам, дар ягон Ман медонам, тамом ин системаро ҳамаша ман медонам, как учёный фикр. Агар медонистӣ, ица қабул намекардӣ. Ҳамин сира. Ҳоли ҳоли қабул накарда, ҳоли қабул накарда. Анаки конкретный ответ а бугу. Аввали гап дар чӣ хеле ки бобои қанд, наи бачаҳа ки чандин бор ба сум мақсад бозӣ карда будам, гуфтам, мо қабул надорем, мо да главный обрӯмонай, главный обрӯмонай, мо мардум да ватандӯстдориро нишон метиҳем, кӯдако да ихали сум пум, ихали чизоро нишон наметиҳем. Кӯдак ақли чӣ дорад? Бачаи ман ҳар саҳар барои 10 сомон гиря мекунад. Нами умари ман ҳар саҳар барои 10 сом гиря мекунад. Надодиш, то бегаря гиря мекунад. Нами 10 сомон че, то бегаря гиря мекунад. Анаки Шаҳбозон, як гапи дига мегум, як гапи дига мегум. Баъди ҳами ответ а конкретно бите. Агар ҳозир розӣ шавӣ, пулагирӣ, прикази ҳами дьявола бикунӣ, уҷада одамо мебинанд ку, мисол, майдако аста, гудако аста, Исус мега, значит, барои пул любой чӣ карда мешидааст. Чӣ хеле ки бобои қанд гуфтанд, что ҳозир, мисол, барои брутр пага бояд ватан ва ғайра, ҳар хел чизо, яъне ки кори кардагии ту ибрат меша барои дигаро, мега, о, барои сум мешидааст. Баъди ҳами анаки конкретно ҷавоб тате, брат. Ё ису, ё усу. Баъд аи савол, короче говоря, омад савол, гуфтесам ку верга нуқта хат сари хат, короче говоря, ҳама не. Мақсади мо ҳамин чиз набуд. Мақсади мо ҳамин чиз буд. Мақсади ма як ҳафта Мужик, брат. омад қатъи шишта меҳмондорӣ кан, гуфти. Вообще барои суми. Зебес, як саволи дига. Мақсад бе мақсади ту дар ҳама ҳамин чизое ки мети, мақсади ту ҳамие ки ҳамун қадри ҳамун одама хича бифаҳм ё ки мехоҳӣ шарманда кунӣ? Одама мақсад, одамое ҳастанд, ки фиреб кардан осонай. Ҳамво як бор мақсад инами чӣ хеле ки ман худ ман худаша гуфтагиё мақсад. Фаруха. Инами бояд накунанд. Ҳозир як рӯз ин кора кардам, пага дига кора мекунанд ку. Ин ҳама чиз ай худдӣ сар мешава, мегӯянд ку, ай одамои наздик. Инами чиза мо да бовар накардан, гӯш накардан, отказ кардан, отказ кардана ёд бигира бояд одам. Ай ҳама чи мақсад, ай ҳами предложениҳо, чӣ гап, корҳое ки мешава, ҳамн предложение сунқати мешава. Мақсади ман инами чиз буд. Мақсад ки ҳаракат кардам, ки ҳамин розӣ нашава, не ки розигиша гирифтуму бо по-любому охирда худам хестам, қарсак задам. Зинда бошӣ, саломат бошӣ. Бобои қан, як савол дорам шумо. Хоб. Агар ки ҳамин ҷоизасупоришида блогеруда, хусусан худи шуморо сардори анамун маҳфил мемондана, мегуфтанд, ки ҷоизаҳоро дар блогеро тақсим кар, шумо кида тақсим мекардед? Се нафара фақат ҳақ доред номша бигирем, се нафар, ки дар се нафар ҷоиза бояд шумо. Ман бояд вай мекардам, якум ҳами ҷоизара ма иҷа ду касайда наравнени ду касай ку, ман якум кира мегӯм? Якум Диловар Сафарова. Якум ҳамро ҷоизаро метавам, барое ки кӯҳнатарин блогерай. Мо ҳатто як рӯз як суҳбати 2 минута сари роҳ доштем, дид, ҳамун ҳурмати эҳтиром кард, ай мошин фуромад, ман қати салом кард, зиёрат кард. Ман як дидем ҳаваям, хеле гуфтум, як пиёла чой тарафи мо иҷа мебиё. Гуфт, ки ман Хуҷанд рафтаистам, бобо, гуфт, иншоалло ман қати шумо як барнома мекунам. Чеҳраша якум дар ҳамуҷа ман дидам, Диловар Сафаров. Хоксори қатъи омад қати шумо. Бениҳоят хоксор, ниҳоят ҳамин марди заминӣ, марди, бовар ки, тоҷики асили, ватандору ватандӯст. Ҳатто ман бояд дидам, ки гуфтум, ки мумкин ҳамин Диловар Сафаров худша як хел нигоҳ куна, як хел краска куна, як вай куна. Мисол, як хел блогеро ҳастанд ку, ришошуна сиёҳ мекунанд, қошошуна, мисол, сиёҳ мекунанд, ришошуна вай мекунанд. Нигаҳ кардам, якто ё дуто тори риши Диловар Сафаров сафед шидагия. Метонист, ки ҳаваи ҳам сафедиро биканаву худша бига, ки оли ман ҷавонум. Не, ки ҳаваи аллакай ман эҳсос кардам ҷавонмард будани Диловар Сафаров. Уҷа ман баҳо додам, ҳамуҷа 2 минут сухан кардем ҳамагӣ, 2 минут. Якум ҳавай медодум ҷоизаи блогерро, ҳавай медодум. Дуюм Солин ТВ медодум. Солин ТВ хеле ҳасте, ки Солин ТВра линчаи пула метиҳанд, ана хел арқан мекуна, мерава, тақсим мекуна. Не ки хизматҳое, ки Диловар Сафаров кардагиай, беҳамтоя дар Тоҷикистон азиз. Ма вая бисёр дастгирӣ мекунем. Якум ҷоизаро ман амро медодум. Сеюм нафар ки да медодем? Сеюм нафар туда. Не, ман инҷа қуш нестам, бобо. Мегӯянд, ки сиришти хок аз оҳан ҷудо нест, ҳаёти одамият бехато нест. Хатоҷӯён, хатои худ бидонед, дар олам бехато ғайри Худо нест. Бо нағалтим чиқоти бо нек, бародар, ҳамамо хато корем, хато мекунем, хато мекунем, Худо бехато ай. Хато кардем, не ки қадри ҳамдигарро бидонем. Имрӯз ман ин бародара ку овардем, хайрият ки розӣ нашид. Барои пул мардак модарша мефурӯшад, барои пул ватанша мефурӯшад, барои пул, фаҳмидӣ, чӣ коро мекунад. Барои пул мо дода нашид. Хиёлтон гуфт, фикр мекунед, ки ҳамин бобо барои пул дар Ютуб гап мезанад. Ман Ютуба аслан кам тамошо мекунам. Ман як, шумо ором шавед, бишинед. Е, ором дар гиҷоя. Дальше ман шумо да савол дорам, ором шавед, бишинед. Е, сара вайрон накунед, гап зан. Бобои қам, гӯш. Е, бия, дар иҷа бишин, қавати бишинам намешавад. Ҷотон сад фоиза. Бобо, Биё. гӯш, як минут, ман Камера саволи да ман як гап бугом. нашудааст. И чизе ки ҳозир байни мо шид, мақсад ами ҷавоно, ҷавоно меган, на ами молодёж. Бисёр ин чи тарбиявия. Дахл дора, о молодёжа дахл дора. Ягон вақт ягон суммада, ягон зар, ягон симда розӣ нашен, ягон хел условияда. Шояд санҷиш Инами- будам иҷа. Инами санҷиш, о. Санҷиш. Шояд ки амра ба инҷаша Инами мебуд, мегуфт, ки ман ин сума худам хайп метавонам. шовои мо инами барои инами гапа гуфтан буд. Ягон чи да розӣ нашен, оқибаташ. Бобои хан. Лаба ҷун, биё, мо хати ҳамин масалан 4 минут, 4 минут ҳамун видеои шумо чанд минут? Дина, барои чӣ гиря кардӣ, бобои хан? Як минут, оз бес. Барои- Ман савол додаистам. Дина, барои чӣ гиря Барои кардӣ? Коля Таҷиков. Дурӯға гиря кардӣ, барои ки навистианда ё ки ҳамин Дарши ҳозир гиря кама, оби чашми мо давай. Ситан гиря гӯш кардӣ? куда. Не, ман оби чашми Ина мо шумо давай. ку, шумо ку, шумо, инами шумо баъзе одамои Бобо, шумо номи аммо дама гирифта, як чашмотон об сар об. Барои ки ман Гиря ҷанга ҳеҷ вақт дидагиам. дурӯғ намешавад, гиря Э, ҳеҷ вақт гиря дурӯғ ай ҷигар мебиёрад. Бале. Ҷигари хел гиря кардан мешавад. Вай душманои ман мисол вай кардан ку, рӯзе ки ман дидам ку, рӯзе ки ман дидам, ман омадам, додарма қати зануш дар ҷогаи ховуш, кӯдаки сари сина, синаи мурдара макидайса, ширна меобихӯра, фас дора. Омадам, дидима, ай зарби автомати Калашников зану шавҳара парондиям. Ман гиря намекунам. Бале, бале. Охи, ӯ рӯзо ба хиёл ман мебинам, ман зор зор мегирем, ки Худо ҳеҷ вақт ҷанг нашава. Худо, ӯ рӯзое ки мо дидем ки шумо набине, шумо беҳтарин ҷавон, ҷавонои Худо додем шумо ба номи алоқаса. И ку и ҷангҳои шаҳрвандӣ ку, раҳмат ба ҳамин пешвои муаззами миллат. Бале. Бале. Ба анами Шукрона кунем, ки ватани обод дорем. Эмомалӣ Раҳмон, ки ҳамин ҷанг хомӯш кард. Барои чи мо дӯст медорем, барои чи мардум дӯст медораш? Барои он ки Не, меҳнат. ҷанга хомӯш кард. Ҳамин ҷанги Украинаро агар хомӯш кунанд ку, хомӯш кунанд, ҳамун одама медони чӣ қадар уважать мекунанд. Барои ҳамин мо муҳтарам ҷаноби олӣ, пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмонро барои чӣ дӯст медорам мардум? Барои чӣ дӯст медорам? Барои ки ҷанга халос кард, ҷанга хов кард. Абача, ина бояд мо бидонем. Барои ҳамин шукронаи ин давлати миллат кинем. Ҳамаи системо дар китоби таърих қайд карда шидаги, якай ки бобои қавм ана ки шумо дар як саволи бениҳояде хеле Аз мемонем, ман саволо жёсткий, як минут, як Иҷа гап минут. сари хеле саволои жёсткий. Не, жёсткий наметам, мақсад просто тегарда се ҷумла чизай да охи. Се се се. Хеле мефаҳми, акай Рустам, гап гап, эй, система гапа чап аймус пони худ светкишиай, короче. Апай Маднаҷон, оз ман як байдак мехонам, да он байд ата гӯш карги, гӯш карги нести. Аки ман намедонам, э байд мумкин бояд ӯ духтараку бояд барои мо мехонд, хай ма бо барои то сол мекунам, мехонам. Тарҷумаш Хоҳиш мекунам, дар дарунаш ягон вай набошад. Не, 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 дар даруниш ягон чи нестаем. Барои ки ман худат эҳтиром карда гап зесам, ҳақ надорӣ бе эҳтиром гап Бе, бе, надорам, бе сага минут. Чаро приказ карда бе мега? Бе, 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 охи. Гап Бе, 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 ака. Чаро приказ карда бе Бе, мега? як минут. Пожалуйста. Тияни на кохи грм бас, гап зан. Слушайте, одну минуту. Стойте, все. Гӯш кун, апай Маднаҷон. Ту бераҳмӣ, ту бераҳмӣ, дарди дил ман намефаҳмӣ. Ту бераҳмӣ, ту бераҳмӣ, дарди дил ман намефаҳмӣ. Ту бераҳмӣ, ту бераҳмӣ, дарди дил ман намефаҳмӣ, намефаҳмӣ, намефаҳмӣ. Дарди дил ма намефаҳмӣ. Бай барои Дар ахири байди шумо чӣ? Чӣ гуфтани Дарди дили ай 50 000 мон. Ай ман? Ҳо. Барои чӣ? Ту гуфтӣ ки ман хона мегирам, мошин мегирам, баъд анавая мекунам, баъд думода вибират мегирам. Бале. Ошиқ шида, чӣ шида? Баъд иҷа ман чӣ гунаҳгорам? Гунаҳгор не, уже туда чӣ берам, чӣ берам мекарда? Се ҷумла бай буд, ки ман амира барои ту пешниҳод кардам, ту бераҳми, тамом. Бобои қан, мегзарем ба мавзӯи Буё. Аммо аввал ман ҷавоби саволро нагирифтам. Бугу, бу нами. Як минут. Ҳамиҷа Фаррух ҳаста, гиҷо шид рафт? Ба мавзӯи Занг заданаш, гиҷо дай Фаррух? Ҳамиҷа. О, Фаррух ҳамиҷа дай. Система да кам кам. О, кам кам хуш шав ки. Як чизи дига ман бугум, як чизи дига бугум, гӯш кун, ҳамин навасе ҳамин ман, ҳамин ман. Чӣ ба ин қадар шумо да ҳар чӣ гуфтеса, шумо ҷавоби вераи? Ира ахири лад мекунам да, ахири лад мекунам, бепул бултошу. Агар шумо бигӯен ки ира, агар шумо бигӯен ки ҳамира лад Ҳамин ту мара кунед, бугу чӣ хел ки лад мекунед? Ту мара бугу ки кашу мекунӣ. Ман гуфтам ку хона. Барвақттар намеш без ношукрӣ бе мо гап занем, ту ошиқ шида бошӣ, хай бихе мо гап занем, ғайра дошта бошӣ. Сара гарма ханакш бука, ответ чава те. Не, гӯш кун, агар не, ҳамин ҳозир ҳозир Гарм мисол. хунук, ин маънаи гап чия, гарм хунук? Гарм ханак. Э, э, биё, сари ман вайрон мешавад. Гап гап мақсад ҳами ҷӯшӣ дора, гармӣ дора, мақсад ҳами мақсад дар дили ҳамин инсон мақсад наиста, ҷӯш наиста, резко ҳами гапа омете мезанад. Ё гарм ку, ё хунук ку дилша. Охи дили ман чи? Зебес. Окей. Ту чӣ қадр кучагӣ гап мезанӣ, гапҳои ҳамира мефаҳми, ҳами чӣ мегӯяд? Чун чӣ мегаӣ? Гарм хунук мегӯӣ. Мефаҳми вообще, мефаҳми? Ман гӯш кун. Бе, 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 ту умуман ҳами одама барномат файрод. Ман мефаҳмам, хеле О, хойда хойда пол гап мезанам. Чӣ мефаҳми? Ику. Барои ки ман Бесар мухлисшам. Гарм хунук ба монанди чанд чиз рафта мешавад. И гарм хунук гуфт, ту И мегӯӣ гуфти ки ман худат- ира тамошо мекунам, ҳурмат мекунам, ира насиҳат намекунӣ, ки гарм хунук чанд маъно? Ози ай байди ки Бе, барои бе, ту бе, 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 бе. ҷош да хондак маълум несте ки чӣ. Бе, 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 не, лутфан, як дақиқа. Ин Ё ки система дар мемонед, ман сари гап ҳар хел занам. мардуми хеле ясан шастна круг то мехӯра, Не, фаҳмидӣ? ман сусанам. Бе, Нафаҳмидам, гӯш ту кун. чӣ гуфтӣ. Хай, ту намефаҳмӣ. Омад чӣ- Ман ман ки барои ки ман бобои не- хан, шумо фаҳмидани чӣ ман мега? не- Фаррух, ман мефаҳми ҳами чӣ Мадина. гуфтеста? Ҳеҷ ка Мадина. намефаҳмад. Як Рустам фаҳмидеста, Мақсад биҷои не мера ки ака бад тақати надорад. буба. Эй, Нафаҳмид бе, тура бе. ягон кас ҳамиҷа. Ман охи иҷа ман ягон гапи хеле неожиданный, гапи хеле чӣ назадам, ки бугум хай гарм хунук, и гарм хунук ман ягон гап. Мо пушти бемаъни камера як нестам. нафаре дорем, ки синни солаш хеле бо болоа. Шумо ягон чӣ мефаҳмед гапҳоями? Бурорен овозтона, мефаҳмед ягон чӣ? Барои гап ира фаҳмида мактаб хондан. И худаш чанд қадам вообще мактаб? Яъне ки дидӣ, тра гази дозӣ. Не, вай акашай, охи вай Не, пушти тра сарам гази. гап меза. Беста? Э, Тра ошиқ гази. шида ҳамида. Не, бе, и чени. Чӣ мегӯӣ? Дар бораи Тра мактаб гази. гап задӣ, аммо акаша биёри ҷа бишина, дар бораи мактаб гап зан, мактаб да шуморо ҳамин чиза нишон додагиям. Дар мактаб Охи гуфтиян ки гарм хунук ту чиро фаҳмида? Охи, бе ман додари гап- азиз. Бе ман гап занам, гарм хунук ношукрӣ амроз. Гармӣ мекунанд, як хеле, як хел Бале. занак гармӣ мекунад шуша. Фаҳмидӣ? Гармӣ мекунад, ки дилаш гарм шава, мада зиндагӣ хуб шава. Наълай ку наъла мегира, чумчира мегира, боло газда мемона, пеши мерава. Ҳамин хел аста? Як аз Гармӣ хеле. Ё ки пеши я домло мера, мега ки мана ами шум хунукӣ кида, мана талоқ кунам, ман бирам ӯ я мардаки дигара. Уна мисол як чира Фирдавс Теверат мисол вай. Диди маънеш чанд Охи, қата ман омад. хеле маъно гап назадам. Ана, додарҷон, Ман ба маъне хеле гапта маъне то гап на- худат мефаҳмӣ. Маъне Э, хаб ки мо мемеям гап занем, гӯш ку ту ношукрӣ. Мақсад, мақсади ин гарму хунук ҷодугарӣ нест. Ё дилш дил дилша хунук кунад, ё 20 минут дига вақт дорем. Э, Метонист, бес. Ин метонист бига ки апай Мадина, хай, ҷавоби бобои қанда битие. Бугу. Не, и Эй, бесар, мам. и метона байни Хиёнат кучаи мекунам. худаши хеле гап зана. Ҷое да ки як одами калон истодага, ҷое да ки ман занам. Охи, Ман занам бе, иҷа бе, шидаги. ман ягон гап бемаъне гап назадам. Ман барои худам бемаъне фаҳмидам ин чиза. Ман барои худам ин Ту чиза. тура фикру ақидат безебо. Э, бача, ҳами одамо гуфтесам пушти саҳна, ғайри акат пушти та ягон кас нагири, пушти саҳнаро гуфтесам, ки маънои гап эмира нафаҳмидем. Зибе зибестон дорӣ. Ҳами бача дар барат шидаги, шумо гап мезанед, ман тура якум борам ҷа. Ҳами одама мега, ман нафаҳмидам маъни гапша. Маъне Ай, ҳеҷ кам намефаҳмам. Ман гарм хунук балад. Астағфируллоҳ. Хат биё, ягон савол. Фикр ақидатон хом система, мақсад мактаба. Во, фикр ақидаҳои мо хом будааст, иҷа фикри ҳами ва Чони гап. Гап надорам, спасибо ба худо, гап надорам. Русира намедонам, ну дар сари саросмагӣ раҳмати калон. Мактабои учёный ка мақсад бисёртар хондан наркора. Мактабам хеле дар ман нахондам, бобои қанто, чанд нахондем шумо мактаба? Биё, ида ягон савол тем. Не. Ман нафаҳмидам, мира ман мира контентша нафаҳмидам, вайша нафаҳмидам. Гӯш кун, ҳами ҳеч. Ҷое ки камера ҷода, главный камера, ҷое ки гапҳои Шаҳбоз чанд чанд? Ду нол нол як як. Нол нол. Ине ай, ту гӯш ки. Бе, як савол бес, як савол. Рақам ном нест. Як савол туда, як савол, як савол. Ҳами чи сайти интернети чия? Сайт интернети чи? Ду ду Худ фишка даде як. Не, ду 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 ду. Даде як. Ана, гӯш кун, ту гӯш кун. Ман як як чи метам, як маслиҳат метам. Сайти интернети ду нол як як мобайли шуда, фаҳмидӣ? Ана мира бимон, э ношири ҳеҷ нафаҳмидӣ, фаҳмидӣ? Ду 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 та ноли як та як болошда, тамом. Ана миха, биё, савол метемида. Марҳамат. Боби, худат гап назадӣ, ки гап заши, чақчақ. Гап зан, шер нарагом, чи гап занам? Дид мораку вообще гуфт ки Ба худо, гап надорам. Пушти парда ҳами бача тамоман дигар шахсиятай, бовар кунед, тамоман дигар каса. Охи, саволеш надодем ба ман. Э, хаб кун. Фарух, дар хонатон даромад ки дорад? Апа, газуем, газуем. Давай, вперед! Ты чё тормозуешь? Одамое ки яъне тарзи гапзанӣ надоштан. Биё, и барои сари моро вайрон кардан мо гуфтем. И корои Рустама. Рустам ягон видео надора, ки ӯ бепроблема боша. Корои инами бача и ира просто оварда, ки асабои моро вайрон. Асаба вайрон кард. Хайра, мо сира сайти интернетса туғри кардем, додем. Биё, ира гап зан, гӯш кун, бада аҳмед Мадина, гап зан тез. Дар хонаи шумо чӣ хеле ки гуфтӣ, ки падарат нестая? Мо дада мегӯем, ак хай намедонам, шумо ота мегӯен, ата мегӯям баъзан вақт. Хай, отат, отат нест, даромади хонаи шумо ҳисоби кия? Даромади хонаи мо ҳисоби худ. Ма ба ҳамаи 17-солагим модар ма намебурам, ки дар ягон ҷо кор кунам. Ман барои модарам тамоми чиза мекунам, барое ки ӯ тоқа барои ман модар нест, ҳам модар май, ҳам падар май, ҳам дӯст май, тамоми зиндагӣ май. Барое ки модари ман мара айдусола, мара вақте ки отам қатъи очам ҷудо шуда буданд, мара калон кард, ба воя расон. Бисёр қинай. Бисёр қиндай, дарди бепадаридам қиндай. Модар ия шахсияте ҳасте, ки оча ту дигаи, оча, ба худо, ки ҷои ту дигаҳай. И қасари сол ҳам падарим кардиву ҳам модарӣ, шаба шаб нагуфта, рӯза рӯз нагуфта кор кардӣ, то ки фарзандат дарди бепадариро ҳис накуна. Оча, ба худо, ки вуҷуди май мегум, ба худо, бемодарӣ дарди гарон будааст. Симои поки модар роҳату оромиҷон будааст. Тавоноӣ бо ҳастии модар, касе бемодар аст дар зиндагонӣ. Браво! Офарин, офарин, мана беҳтарин, офарин. Бисёр. Хай, биё, лабаҷун. Бовар ки, бисёр қинае, ки вақте ки як зан бешавҳар мешава, бо айдамаш фарзанд дора, калон кардани ӯ беҳад қинае, бовар кунед. Ман ҳеҷ то вақте ки мақсад дута кӯдакам қатъи бешавҳар нашуда будем, ман намефаҳмидам. Ман фикр мекардам, ки зиндагиҳои вауи мардума медум, мегуфтам, ки осона, и хеле хеле. Не, бовар киш, ҳами сарта инами болиштаё ҳамин мондае, ки тақ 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 тақ, пули хона, пули свет, пули мусор, пули иш, пули уш, ҳама буромадай. Нав мегӯ, як ҷо бишинам, як гап занам, як маъракаи туя чизе ҳаст нестай, занг мезанам, кӯдак бехел дар кор, кӯдак. А як зани шавҳардор дар хонаакш чӣ кор мекунад? Сар то бегара чӣ коре бифораш мекунам, бега меша, алқотак барои шуша мекунам, шуш меям, мешина. Мақсад, бори зиндагӣ дар болош нест. Не, қина. И кас гуфт, ки мақсад, ман сағира калон шидам, ман аҳсан бесаг ябор одамо гап задестанд. Аҳсан ба модари Фарух, ки мақсад фарзанда сағира калон кардан беҳад қина, бовар кунед. Ӯ вақте ки шавҳар дорӣ, бори зиндагӣ дар калаи ӯвай. Ман ами мегӯм, ки агар ки чизе ҳаст нест, агарчи пасти рӯи дунёи, бо шавҳар доштан ин худаш як чизе аст, ки як неъмат, як давлат. Чӣ мегӯян, қурбақа шу дора, обрӯ дора. Авиҷони ман ами бисёр як холам қар мекард, хона мемад, баъд авиҷоно мегуфт, ки хай, мегуфт, сурум кардан, охай дар берунум кард. Бача мегуфт, шуд, ай треза сирд кард, ба дар бидро, ба дар сирд кард, ба треза бидро. Доимо гапш ҳами буда. Ҳамин мегӯм ки Ма дар система гапи ту як бор як гапи дига мегӯм, баъд ҳамита ҷанбаст. Мешавад ки ҳами ту дига мара савол натӣ, чунки ман Не, мехоҳам ай барнома бирам. Рустам, агар ҳами одам ки умуман худаш мантиқи гапзанӣ надорад, як саволи дига мара метавонам, ман мебурам, мерам. Мара бобои қан савол бития, мара зебе савол бития, мара ине савол бития, ине Фарух савол бития, ту савол нафаҳмидӣ. Додарҷон, як соат ҳами мардак бариши сафедаш тура фаҳмон, нафаҳмидӣ, ма фаҳмондам, нафаҳмидӣ. Чизое ки мо гуфтем, мо тура лавзи тура намефаҳмем. Мо гуфтем, э, додарҷон, кам тараф фуро дар космоси, дар куҷое ҳасти, э, додари азиз? Система мекунам. Системаи ту чие? Ман намефаҳмам дар бораи системаи ту. Мара савол наке, мара як нафаре савол бита, ки вай соз кор мекунам. Тра девона гуфтестай, короче. Тра девона гуфтестай. Яъне натурально. Ҳами одам як савол дига мара метавонам, барномат мебурам, мерам. Дама задам. Ай барномат меброи, мерай. Агар брои брай, ай барномат меброи. То есть ами барномаи ма ё барномаи тай ҳақ надорад саволта. Бобои, ҳар саволе ки мехоҳӣ, фаҳмидам ки сарат солима. Фарух, ҳар саволе ки дорӣ, скрытый, пишти парда, пеши парда, савол бите, додарҷон. Чӣ саволе дар дил дорӣ? Саволи. Яъне ки тра ай Фарух да статуста паст кард, фаҳмидӣ? Камера ман ҳақ надорӣ мара савол. Не, ака, беста пушти парда бикаш камеро таямину. Пушти парда худат гуфтӣ, ки додари ман ақли солим надорад. Иҷа камеро бояд. Лита. Ақли солим надорӣ, додарҷон. Взрыватель видео. Тишина, тишина, потихоньку поговорите. Ба худо қасам, саволи ба маъне амбата тамом. Э, биши, биши, я биши. Я биши. Ту намодам, гӯш ке. Валлоҳи қасам, намешинам. Ту гапа гӯш ко, хе мара. Не, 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 намешинам. Э, бака. Ту хеле накохи, ту хеле, ту як ҷи, ҷи дар микрорайон ами тиёхи. Ту чаро намехи? Не, ами мо як зан буд, ами дар дамге як зан буд. Мо гап занем охи. Ту ами намедонам чӣ мегӯ ту сагара. Сашка, микрофони Мадина биги. Биги биё. Ту наки хеле охи. Мо не, не, як як ҳамин буд ку, ҳамин мо охи. Не, ту саволи тоҷикӣ гап зан, ту намефаҳми, ту ҷини, ту чӣ хеле охи? Ман ҳамчун одам мақсад. Охи, ҳамчун одам не, савол те чётко савол те, ҳам саволи тоҷикона те. Сарша вайрон кардӣ. Духтар кади ранги гул ае, гул боре бояд вай кини охи. Биё, ай пушти камераҷа. Баранда, апа Мадинаҷон, бихе биё. Дивана да биши. Чӣ хеле ногуфта охи, чӣ хеле хушрӯ гап зан, оди карда гап зан, бифаҳме? Ба худо қасам ку, ҳамин меган ку, меган ки ҳамин блогерро ҳамин ҳеч кан ку, оғри блогерро ҳамин хеле шумо ори, ҳамин одаме ки инам хеле кор хеле пас мекунед. Чӣ гуфтата, ман нафаҳмидам. Ҷин агар ҳамин ҷин дар ваъда буд, ман рафтам қати ҷино гап задам. Ту гапта намефаҳмам ки чӣ гуфтаси ҳами ту. Тамом, тамом. Охи, як духтаре, як духтаре ба омада мере чо чӣ наместа, фаҳмид, чӣ командир кеси? Ту гӯш ки, ту бовар ки хеле гап намешава охи. Чун чӣ мегам, ман гапта намефаҳмам. Ҳамин оғру яъни блогерро ками ту пас кардаги буда. Ина меган ку, ин беҳтарин одам буда. Накунани хеле. Баба яки бобо, ту бира кори хита кун. Ин чӣ хеле гапа? Чӣ хеле блогераи? Бе, як минут, як минут. Суол гап ки ман бифаҳмам. Тамом, тамом, як даҷ була байдат мегум. О, бобо! Э, бобо! Хайр, гӯш кунам ку. Бобо ҷони тилоӣ, кат карда тилоӣ, баъди дар рӯзи дига ба сӯи хона сафар мекуневу наверад дар даҳани дарвоза иждат мекунад бо дасти пур падарка. Короче, яд гӯш кун, апа баранда иҷода неста, пушти парда да ба ҷушта. Короче, гад система дар бораи духтарако рафтеса, ӯ системае ки мақсад дар бораи духтаро ҳозир рафтеса ба ӯ давр вақт жа мақсади хеле система. Короче, тамом шид охи, батари матари. Одаме ки мақсад айшуш ки биромад, тамом, худо додаиш, тамом, всё. Э, гӯш ку ту, не, гӯш ку, айшуш биромада, гӯш ку. Ин маънои вай надора ки, ин маънои вай надора ки айшуш биромад, дига шуну мекунад. Айшуш биромад, бо шӯй мекунад ки шӯй беҳтарин мекунад. Ту хеле наки фаҳмидӣ, хеле намекунад. Ту одамо айшуш биромадагиро нагӯ хеле. Одамо айшуш, гӯш ку ту, Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ку, зани яким занаш медонӣ ки буд, айшуш биромадагӣ буд. Ту таъна наку одамо айшуш биромадагиро. Фаҳмидӣ? Гарчанде ки мегӯянд ки Мара гуфтанд ки бобо беҳад қарор шудааст, бигард. Не, ки нигоҳ, ки хеле гуфтеса. Ин маъно бая надора. Ашуш меброя, бо ашуш меброя, бо ашуш меброя, бо шуй чорумшда бахтумша мева. Не, фаҳмидум, ма дар бораи бахти ҳеч ка гап назад. Чи чом чи гуфтеси одам ашуш Бобо, буромада? Ма дар ҳақиқатан ай барнома буромадам. Беҳтарин зана ку чухи оле. Эй, ма дар бораи Оли ку бо шуя мекуна ки, шуя мекуна ки бо дигаро рав мегаза. Хан, ту мара не то фаҳмида, вообще такой не то фаҳмида, ма дар бораи ин шахсият гап назаестам. Чӣ гуфти, қарж кард охи? Не, ман умуман гуфтам, саволи хубам бошам, дар саволи ҳамин одам ҷавоб надим, барои ки сарш соз нест, охи акаш чӣ Ба сана. худо мегӯяд ки, гӯш кун, мегӯяд ки бобо дар ин барнома шо. Диди, чӣ хеле барномао мешава? Бобои Бобо бояд боша ин барномаода. Бояд як бобо боша, бояд як одами диндор боша, бояд як одами мефаҳмидагӣ бояд боша. Шукр карда. Хай, занак, ҳамин духтари ту боша, духтари ту боша, бубо, духтари ту ки боша. Хай, нашид, ашуш буромад. Чӯ таънаш мекунӣ? Ма ира таъна накардистам. Гап дар бораи Ман вақте ки гап задам, гуфтам, Беста. ки қинай Мумкин ку модари ҳамин бачаи ку бачаи 14 сола мегира, бачаи 18 сола мегира. Оша, кадом бачаеро мегирам, ма ба як қатъия шумо гап занем озбе. Охи, чун чи мегӯ, ҳамин қадам сара мекунӣ? Ин гап дар фишка ин нарафтеса, мақсад дар Фишка не, тоҷу гап буд, дай апа нарафтеса бугу. Фишка чия? Фишка телефона, фишка ягон прибора. Хулоса, вақт ту чӣ саволе доштӣ, чӣ хубу чӣ бад бишида ҷо? Чӣ савол бишида ҷо? Боши, ҳамин нормали гап зан. Биши, биши. Савол бесак, Рустам. Бе, биши. Рустам, ҷо да биши. Биши. Ҳам ҳар мо вазифамон иҷа яга биши ҷо да, илтимос. Биши. Саволи ту, бобо, як минут. Саволи ту чӣ, агар хубу чӣ бад буд, ҳамин пушти саҳна акад мара гуфт, ки додари ман саломатиш хуб нест, ман омадам, ки ягон гап безеб назанам. Валлоҳи қасам, Аллоҳ шоҳида, акад ҳамин гапа гуфт. Ман аввал дар хеле аҳамият додам, ба монанде ки ҳаминам ай пушти сар мегӯянд, ки тарбияш тамом дигар кард. Вақте ки гап задем, гап задем, гап задем, нигоҳ кун, мардака чӣ хел вай додӣ, асаби одамо вайрон кардӣ, асаби марам вайрон кард. Охе, Хабе, энергия. вақте ма гап задам, бес тарбияи гапзанӣ надорӣ, ай ҳамин сабаб ман нахостам, ки чӣ хуба, чӣ бада, ма гап зани дига. Ма биромадам, дар ҳақиқатан пушти саҳна дугонаҳои ма, дӯстон, рафиқҳои ма буда. Ман рабра накардам, ки буга, ки бобо асабӣ шид. Хайр, хуш кун, хайр, хуш кун. Бародаро, зинда бошед, мара срочно кором буромад, короче. Шумо дальше ҷанг кунед. Давай, бача. Давай. Аре, мегуфтем, давай. Эзе Гап бес. нест. Дига хеле пул мол хеле иншоалло, ки баъди ин. Не, ба Не, тамом уже мақсади ин ман дар ин ин мақсадаш видео дигар гуфтам чиз буд, буд. ки Ин мақсади барнома мақсад ман гуфтам, короче, Мақсади ягон барномаи мо сума ҳамин буд, дарозӣ ки дига нашед, ҳам хеле ягон чизои сума дарозӣ пасткунанда нашед. дар блогерои мо Тамом. нашавад. Ҳамин Яъне чизое ки шаъну шарафи як космос каса пас мепарем, мезани ё ягон ки Шаҳбозҷон. залала дар ҷомеа меян, ҳамин хеле видео дига нашавад. Давай, забейш, братик. Худо нигаҳбон. Хоб. Набуда як майде. Бачако, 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 як дақиқа, як дақиқа, як 30 секунд, 30 секунд. Хай, чӣ кор кунам? Беста, чӣ кор кунам? Ба гуфти ту чӣ кор кунам? Ба гуфти ма, ӯ дар давре ки бад, вақте ки пеш бад ку, ӯ система пеш бад. Блогер гуфта, гӯш, ки як зан блогер ман нест, ман блогер нестам. Ман туро нагуфтастам, гап дар бораи Не, ту бисёр нарафтаст, занони муваффақ ҳастанд, ки ту ман запроса тамошошон та мекунам, ку, эҳтиромшон ҳамин мақсад мекунам. гапа дар хадаш кашди, тан дар хадат кашди. Э, бикаш камерата, братан. Мара телефон та. Ама сада, ама Мара чётки. телефон. Не, биёр иҷа телефон та, брат. Брат, телефон та биёр. Не, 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 биёр иҷа телефон та. Телефон, не, не, биёр телефон. Ягон Не, хеле иҷозат додӣ, партои. ки гуфти баъди барнома Не, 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 партои. и бисёри бада. Биё, брат, як бор телефон та биёр. Валлоҳи қасам мебарам, баъд барномаи фармо мардак суханат кардам. Брат, материала хеле Ман хеле медонам, ма баша чӣ ту меҳнат кардӣ, ман вале нестам. Ака, дидем, чанта шуд, илтимос кардем, братан. Биё, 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 биё. В общем, бачако, агар аҳамият додагӣ бошен, столи мо хоб пахолияй ва аҳамият додагӣ бошен, як ови тозатарини беҳтарин рехтем, лекин ягон тат нафаҳмидем, ки номи об чӣ буд. Ай ҳамин хотир чӣ гуфтанем, видеоҳои ман айни замон ҳамаш берекламай, лекин дар ҷое ки айни замон ҳозир ман гап заистам, метавонед, ки рекламаи шумо боша. Ай ҳамин хотир, агар ки шумо ширкат ё ин ки бизнесҳои серьёзный дошта бошед, дар описанияи зери ҳамин видео рақамҳои мо ҳастай. Марҳамат кунед, ба мо муроҷиат кунед, маслиҳат мекунем, ҳамкорӣ хуб мекунем. Ва дар охир ҳаминро гуфтанем, ки агар шумо бизнес дошта бошед ва то ҳол бизнеси шумо дар интернет набоша, яқин бидонед, ки бизнеси шумо муваффақ намешавад. Хотиррасон мекунам, бо такрор мекунам, агар шумо Бизнеси серьёзный дошта бошен, марҳамат кунед, ба мо муроҷиат кунед ва мо бизнеси шуморо садҳо ҳазор одамо кати шинос мекунем. Дуруст қайд кардӣ, Рустам. Мегӯй, ки ёз бизнес ба интернет шидага. Дуруст қайд кардӣ, барое ки ман салон дорум. Умуман ягон кор ма дар салон наменом. Профессионал духтарак овардагим, коригар май, не ки дар интернет ки нест. Ҳозир ҳеҷ ка намедонад, ки ман салон дорум. Набошам, як макияжера, ки ҳамо одаме, ки мехоҳад, ки вау битова, ё ки мехоҳад фатаира, ки пӯша, ки дар ягон ҷо ҳам хеле фата нест, як бор салони ма бия, дар сайтам бинависа, ки ҳоли ягон кас пӯшидаги, хеле пачка салафанашда, хеле кашола вешил карда. Рост мегӯй, ай хотире ки ман ҳаме чиза намонда будам, мақсад, мардум намедонанд, ки ман салон дорум. Набошам, Марьям Мейка агар фаҳмидагӣ бошам, ӯ духтарак, ман макияж ягон ҷуда намекунам, ғайри ҳамо коригари худам. Хай, ман як реклама кардам. Мо имрӯз 2 соат чахчах кардем, ягон бор ядгари мода ягон хел савол надодем. Як савол метем, охирда ҷамъбаст мекунем. Баъди барномаи ҳарду мо, Мадинҷон, бисёри баъд ҳазорҳо ҳазорҳо хейт омад дар бораи ту, лекин ман тура надидам, ки чтобы ту як секунд зиқ шавӣ, яъне ки гум шавӣ. Бисёр одам билишна, ман бачаем, як хела хейти сахт биёя, ами хейт сахт мебиёя ку, стресс намеғалтам, девонагӣ мекунам, мебром, мерам интернет, ҳафташ кати 2 ҳафта, 2 ҳафта намедром. Лекин ту ҳамин корро накардӣ. Ҳазорҳо ҳазорҳо хейт омад, лекин всё равно биромадӣ. Нама хеле ку ман хиёл кардам ку, бешӯхӣ, ман хиёл кардам, баъди барномаи ма тра дига намебинам. Ахи, биромадӣ, духтаракои ҷои хиёл кардезам, как будто корот хубай. Ака, бисёр буданд, мақсад, гап, хабар ё ин ки чи ай дӯст, чи ай дӯст дошта бисёр буд. Не ки бо ҳамин байнда дута дӯст дорум. Бовар ки, Рустамҷон, чӣ пастияй, чӣ баландияй, дар куҷое ки ҳаст, неста, ранги як кӯдак боре ноз мекунам, телефон мекунам, мара гирьям омадеса, мегӯм, ҳар душ хичона ҳозир мекунанд. Дӯстои рӯзои вазминӣ, мақсад, духта, ту уже якум бор видеора бироварди, уже гап хабарат мекунанд. Бо сабр, бо сабр. Як комментария, ака, ютуби тура комментарияша мехонам, худам маҳкама мехондум, ягон чи гуфтаги, ягон чи зиқ мешудим, омадам, гиря мекардам дар пеш. Э, духта, мегӯ, хита ба қувват бигӣ, хита ба қувват бигӣ, ягон гап нестай. Ту ҳоли бисёр барномаода иштирок мекунӣ, ту ҳоли чеҳрае ҳастӣ, ҳарчанд ки навам бошад, дар бисёр барномаҳо иштирок мекунӣ, ба қувват бош. Агар ҳамиш да ман мегирехтам, ба ҷум мешидам, ё ки дига қатъи гап намезадам, ё ки инаи маҳфили зебое, ки моро даъват карда, маҳфили соли навӣ, иҷа ман набудам, озӣ ин қадар ҷуръату гапзанӣ набуд, агар метарсам ба ҷон. Молодец, хушбахтита ва пешравита мехоҳам. В общем, бачако, чӣ хеле видеоро тамошо карден, анаму хешид шоу барномаи Чахчах гапу чап сезони навша ба шумо ташкил кардем. Ва агар шумо то ҳамин дақиқара мора тамошо кардаиста бошед ва тамошо карда бошед, значит, мо барои шумо материали хуб додем. Ва мақсади ҳамин видео охиришда мегӯм, ки бобои қанд, Фаррухҷон, Шаҳбозҷон, зебести рафтагӣ ва одамое, ки блогерен ва блогерия нав сар кардастен, илтимос, як материале кунен, ки ҳамин ай материалтон кайф кунад. Марам хеле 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 оҳо, чӣ корҳое накардагим, ба фикрам, ҳозир ягонта хеле контент нестай, лекин сол ки мерафтай, ҳозир ҳамин видеота Одамизод мебинӣ, бехато намешавад. Видеота мебинӣ, уже мебинӣ, уже намефурата дар пеш ягон одам. Видеоҳои кӯҳнама мебинам, изо мекашад. Ай ҳамин хотир мақсади ҳамин барнома ҳамин буд, ки блогеро лутфан контент кунен ва контентотона одамо тамошо кунанд. Ва ранги наи шери нар, шери нар, чӣ хеле ки хита қапиди, брат, молодец, ина мужикита нишон додӣ. 50 000 че, брат, ҳози нигоҳ кида медонӣ, и ҳикмати хича дора. Ҳози ай барномаро шояд ягон мужик мебина ку, қарлардер мебина ку, гуфти худат, братан, мега, ай 50 000 отказ кард, ман ӯро 100 000-ш метавам. Як минути Фаҳмидӣ? дига, як минути дига ман гап занам, Амира. Хоб, дар бораи Мадина Бону гап мезанам. Ҳозир албатта ра пушти экран, пушти комментарио менависанд, ки бобо бо қати духтаро ёш Шарманде ТВ мебурора, бо қати духтаро ёш. Э, бародар, ин мара ҳамчун як фарзанд ма, ҳамчун як фарзанд ма, ҳамчун як наваса ма, ма қати суҳбат кесем. Шумо оё қати фарзанду навасаотун гап намезанед? Ва як чӣ гуфтанӣ ҳастам, як чӣ гуфтанӣ ҳастам, ки он нафароне, ки айшуошун буромадагӣ аст, яъне ки бо амри тақдир айшушун буромадана, мисол, Аввалаш ки зиндагишона сахт биқапанд. О, айшушон буромадагиана, ин маломат мешунаванд. Ва як насиҳати бобигии дигар гуфтанӣ ҳастам, ки мегӯянд, ки Таънаву маломат мекунад. Як насиҳати ман ба ҳамаи ҳаму ҷавоное, ки айшушон буромадага, ноумед нашаванд, ва як насиҳати бобоигӣ мекунем, ки мегӯяд: «Бевара нагӣ, бевара нагӣ, бевара нагӣ, ки нухшори муша мекуна, бевара нагӣ, ки нухшори муша мекуна, дар ҷогаи хоб нақлҳои шуша мекуна». Насиҳати ман барои ҳамин шумо, ки вақте ки шумо шавҳар карден, шавҳари дига карден, ай ҳарфи, ай листи сафед зиндагитонро сар кунед. Вай, ушра сари бумонем, хоб. Бирава. Инам ха гап доштум, Рустамҷон, гап задам. Ҳазор раҳмат, саломат бошед.